Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Чанд дақиқа пеш дар Амрико дар турнири LFA 134 муҳорибаи Муин Ғафуров ва Герберт Соуза гузашт ва дар ин навор мо ба шумо абзори ин муҳорибаро пешкаш мекунем. Барои ҳамин дар ягон ҷо ба ҳазор нишаста лайкро зер кунен, мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. Хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. Ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дорухои даркории худро дастрас мекунен. хотиррасон мекунем ки муҳориба дар вазни 61 кг баргузор гардид ва муҳорибаи асосии турнири LFA 134 шуд. Якум раунд оғоз шуд ва ҷангваро дар маркази қафас вохӯрданд. Муин аз аввали муҳориба ба рақиб зарбазании худро нишон дод ва Герберт фаҳмид ки дар стойка имконият кам аст ва дарҳол ба гӯштин гузашт. Герберт бо Муин дар назди сетка дар клинч кор кард ва чанд маротиба кӯшиш кард ки Муинро ба замин афтонад. Аммо Муин худро аз текдаунҳо хуб ҳимоя мекард. Ва лекин дар охири раунд Герберт ба ҳар ҳол Муинро ба замин афтонд. Баъд каме мавқеи худро хуб карда ба пушти Муин баромад ва лаҳзаи хеле хатарнок сохт. Аммо Муин аз ин ҳолати хатарнок худро зуд озод кард ва худаш рақибро ба замин афтонд. Ва баъд ҷангваро ба по хестанд ва баъди ба по хестан Муин бо зарбаи даст рақибро ба нокдаун равон кард ва пушти ӯро гирифта қариб буд ки ӯро нафасгир кунад. Аммо Герберт худро ҳимоя карда то охири раунд тоқат карда тавонист. Ҳамин гуна якум раунд ба фоидаи Муин ба анҷом расид. Дуюм раунд оғоз шуд ва аз оғози дуюм раунд Герберт ба гӯштин гузашт. Лекин Муин ба ӯ имконият надод ки худро ба замин афтонад. онҳо дар назди сетка каме дар клинч кор карданд ва баъд Герберт Муинро ба замин афтонд. лекин Муин зуд аз рақиб худро озод кард ва вазъиятро тағйир дода худаш рақибро дар замин идора мекард. баъди якчанд дақиқа дар замин кор кардан ҷангваро ба по хестанд ва ҳамин ки онҳо ба по хестанд Муин бо як зарба рақибро ба нокдаун равон кард ва дар замин ба ӯ якду зарбаи дигар зада ӯро беҳуш кард ва танҳо баъд довар муҳорибаро манъ кард. ҳамин тариқ Муин Ғафуров расман рақиби худ Герберт Соузаро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода 18-ум ғалабаи худро ба даст овард. мо Муин даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем ва дӯстон чӣ хеле ки мебинем прогнози мо низ дуруст баромад. дӯстон, биёен дар ҳамин навор 1000 лайк ҷамъ мекунем ва ҳамин ки 1000 лайк ҷамъ кардем мо дарҳол суханҳои Муин Ғафуровро баъди муҳориба пешкаш шумо мекунем. муҳорибаи пурраро боша каме дертар дар телеграм канали Паҳлавон тамошо карда метонен. ссилкаи телеграм дар описани видео. то боздид хонободу сарбаланд бошен.